бинандаи азиз салом. барномаи рӯзномаи ошноро аз ютуб канали рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон тамошо доред. дар барномаи имрӯза оид ба маводҳои меҳварии рӯзномаю ҳафтаномаҳои кишвар ки ба тозагӣ аз чоп баромаданд шуморо ошно месозем. дигар фармонравои мо китоб аст. ин маводи меҳварии ин ҳафтаинаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон аст. он аз рафти ҷанбасти озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст навишта шудааст. дар он оварда шудааст ки ба фарқ аз соли гузашта иштирокчиёни озмуни мазкур зиёд буданду фаъолтар. дар кадом саат баргузор гаштани озмуни мазкур ва киҳо сазовори ҷойҳо гаштанд, шумораи 52 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ба шумо кӯмак мекунад. гидроэнергетика сарчашмаи иқтисоди бехатар. дар мақолаи мазкур навишта шудааст ки сарватҳои ғании обӣ ва гидроэнергетикии тоҷикистон ки дар олам яке аз бузургтаринҳо ба шумор меравад, дар ҳолати самаранок истифода бурдан барои ҳамаи кишварҳои минтақа фоидаи зиёди иқтисодию иҷтимоӣ меорад. дар давоми матлаб гуфта мешавад ки арзонтарин қувваи барқ имрӯз дар тоҷикистон аст ва бояд инро нодида нагирифт. имрӯз тоҷикистон дар қатори кишварҳои осиёи марказӣ ягона кишвар аст ки аҳолиаш дар 4 фасли сол бо барқ таъминанд. чанде пеш аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандӣ ва аъзои ҷаласаи шӯрои ҷамъияти ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон ва стратегияи сиёсати давлатии ҷавонон то соли 2003 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта буд. мувофиқи тағйиру илова ба қонун ва стратегияи мазкур ки ҳамакнун бояд қабул шаванд, барои ҷавонони кишвар як қатор имтиёз ва бартариҳо бояд дода шавад. вобаста ба ин санад ва павлӯҳои дигари ҳаёти ҷавонон бо Назарзода Ризо, муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон суҳбате доштем ки аз шумораи охири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон метавонед мутолиа намоед. қонуни танзим бознигарӣ мешавад ё чаро то ҳол аз ҷониби бархеҳо он поймол мегардад? доир ба ин мавзӯъ кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо миёни зиёда аз 10,000 сокинони кишвар назарсанҷӣ гузаронидааст ва интизор меравад ки бар асоси натиҷаҳои он қонуни мазкур бознигарӣ шавад. дар матлаби мазкур ки рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон дар саҳифаи 7 худ аз чоп баровардааст, андешаи сокинони кишвар ва намояндагони касбу кори гуногун ҷо дода шудааст. аз нос то поси ҳамдигар ки чӣ мехонад, боздид пас аз 40 сол, шаҳри дилҳо, орзуи амалинашуда ва дигар матлабҳои ҷолиби таҳлилиро аз шумораи 52 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон метавонед мутолиа намоед. нашраи расмии ҳукумати кишвар ҷумҳурия дар шуморае ки 20 декабр аз чоп баромадааст, чун ҳарвақта аз маводҳои таҳлилӣ орӣ набуд. дар деҳаи мо ҳамчунин мешуда бошад. ин номи матлабест ки дар саҳифаи 2 рӯзномаи мазкур рӯи чоп омадааст. дар он сухан аз бобати иншоотҳои ҷашнии 30-солагии кишвар рафта, муаллиф аз набудани майдончаҳои варзишӣ дар деҳаи савдаи деҳоти Кангор навиштааст. дар мавод таъкид мешавад ки агар дар деҳа толору майдончаҳои варзишӣ бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд мешуд, наврасону ҷавонони зиёде ба тарзи ҳаёти солим машғул мешуданд ва аз ин деҳаи дурдаст дар оянда варзишгарони хубе ба воя мерасид. душанбе чаманистони ҳамешабаҳор, сайёҳӣ ва COVID-19 соле ки гузашт. сухан кун аз сари андеша наояд. ин ва дигар матолиби таҳлилиро аз шумораи 245 рӯзномаи мазкур мутолиа карда метавонед. нашраи маҷлиси олии кишвар садои мардум дар шумораи охиринаш ки 24 декабр аз чоп баромадааст, дар баробари қарору қонунҳо инчунин якчанд маводҳои таҳлилиро рӯи чоп овардааст. мулоқоти эмомалӣ раҳмон бо Абдуллоҳ Абдуллоҳ, татбиқи саривақтии паём ҳаёти осудаҳолонаро таъмин мекунад. ин ва дигар мақолаҳоро аз нашраи мазкур пайдо карда метавонед. нашраи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон минбари халқ ин ҳафта 23 декабр аз чоп баромад. ҳадафи чоруми стратегии саноаткунонии кишвар аз мақолаҳои меҳварии ин ҳафтаинаи нашраи мазкур ба ҳисоб меравад. худогоҳии пешвои миллат пояи устувори ватандорӣ, дуэт, ҳуқуқ ва имтиёзҳои табибонро ҳифз бояд кард. сарфаи барқ ва фарҳанги истифодаи он номгӯи мақолаҳои шумораи нашраи мазкур мебошад.
2020 каламуше ки сари гулҳои миллатро хӯрд. Ин матлаби асосии ҳафтаномаи СССР мебошад. Дар он гуфта мешавад ки соли равон ба иллати коронавирус ё илтиҳоби шуш даҳҳо нафаре моро тарк кард ки сутуни пояҳои фарҳангу маданияти миллат буданд. аз соли нав то барҳамхӯрии СССР амрико сомонаеро ки ба забони тоҷикӣ матлаб нашр мекард баст. ин мақолаҳоро аз ҳафтаномаи мазкур пайдо карда метавонед. муваффақияти мақомоти андоз аз хидматҳои пешвои миллат аст. мақолаи асосии ҳафтаномаи фараҷ мебошад ки дар саҳифаи яки ин ҳафтаина чоп шудааст. дар он гуфта мешавад ки дар 11 моҳи соли 2020 наву ба саст чораҳои зиёде дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ андешида шуда асосан вазъияти ба амал омадаи COVID-19 нақшаи муқарраршудаи андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба андозаи 90.3% таъмин гардид. ҳафтаномаи тоҷикистон шумораи охирини имсолаи худро аз чоп баровард. аз таҳсил дар хориҷа то бунёди мактаби русӣ файласуфи бузурги шарқ номгӯи мақолаҳои меҳварии ҳафтаномаи мазкур мебошанд. бинандаи азиз, шумо барномаи рӯзнома ошноро аз ютуб канали ҷавонони тоҷикистон тамошо кардед. то барномаҳои навбатӣ, хайр.